брюсли тоҷик Собир Мирзоев мехоҳад дар баробари мавзӯъҳои ишқӣ ва фоҷиаомез синамогарони тоҷик ба офаридани филмҳои ҳамроҳ ранд, ки дар он ба тамошобин усулҳои худмуҳофизатӣ ва ҳимоя аз дигарон намоиш дода мешавад. Ба бовари ин ҳаводори брюсли тавассути чунин филмҳо ва тарғиби роҳҳои ҳимоя аз худ метавон бисёриҳоро аз ҳодисаҳои нохушӣ ё ҳамлаи авбошону ҷинояткорон халос кард. Мирзоев мегӯяд худи ӯ барои сабти чунин як филме имкон надорад, аммо агар тоҷикфилм ва умуман синамогарон дар Тоҷикистон чунин иқдоме рӯи даст гиранд, ӯ омода аст ҳамроҳ бо шогирдони худ ройгон дар он нақшофарӣ кунад ва ҳунарҳои размиро намоиш диҳанд. вақте ба тоҷикфилм рафтам, гуфтам ки биёед хеле филм сёмка кунем. Мисол мо худамон актёр дорем, худамон каскадёр дорем, шумо ба осон мешавад. Ба мо пул натиҳед, маблағ натиҳед. Шумо маблағ сарф кунед, мо ҳамчун актёр, каскадёр мо ба ҳеҷ чӣ дар кор нест. Фақат навор гирем ки тоҷикфилм бошад. Экшн чӣ хел ҳамин хориҷа сёмка мекунад. уҷа ишқ дар кор нест, наркотик дар кор нест. Фақат як арбаи шарқӣ, баъд зиндагӣ. Чӣ хел одам бояд зиндагиро чӣ хел гӯям ростгӯиро уҷа нишон додан дар кор, фиребгарӣ набошад мисол. Ана ин чизоро мо бояд кам кам нишон медодем, ки ин мумкин нест мисол. Хайр сценарий мо хеле бой буд, не ки гуфтам ки мо наметавонем хел филм сёмка кардан. Маблағ надорем, хеле. Собир Мирзоев як устоди варзиш аст, ки дар зиндагӣ шурӯъ аз сару сурат то фаъолияту андешаронӣ ба брюсли идеали якзамон садҳо нафар дар Тоҷикистон ва ҷаҳон пайравӣ мекунад. Бо таъсиси мактаби махсусе бо номи брюсли дар Душанбе, Собир ба ҷавонон ҷиткундо ҳунару ҳаракоти кумири худро меомӯзад. Дар ин мактаб ӯ ба беш аз 10 нафар усулҳои худмуҳофизатиро меомӯзад ва онҳоро барои ширкат дар сабқатҳои варзишӣ омода мекунад. Соли 2000 мо бо ин методи ҷиткундо машғул ҳастем ва то ҳамин фаъолияти худро давом карда истодаем ва ба варзишгоҳи мо хеле шогирдо бисёр мебиёянд, мераванд. Ҳамин ман чӣ хел шуд ки бо ин метод машғул шудам, ба ман брюсли аз филмҳояш хеле маъқул шуд ва тезравии дастҳояш, филмҳояш, коркунӣ ҳамин усулҳои приёмош ба ман хеле маъқул шуд. Баъд ман бо ҳамин метод машғул шудам. Аввал ман бо кунфу, бо рукопашный бой машғул будам, бо карате. Баъд ин метод ман аз ин методо бо метод ҷиткундо гузаштам ва то ҳамин рӯза бо ин метод машғул ҳастам. Собир Мирзоев метавонад соатҳо дар бораи брюсли, ҳунарпешаи маъруф ва устоди ҳунарҳои размӣ ва фалсафаи зиндагии ӯ суҳбат кунад. Муҳтавои беш аз 30 китоби ӯро аз ёд медонад ва ҳар сол ҳамроҳ бо шогирдон азодрӯзи ин ҳунарпеша бо тантана ҷашн мегирад. Аз ӯ дар Тоҷикистон бисёриҳо брюсли ном мебаранд. Хай ҳозира мегӯянд ки бисёриҳо хеле монанд аст, ҳаракатҳоятам монанд аст, нигоҳ карданатам мисол. Хай ҳар одам мехоҳад ки ба одами яъне асосгузори худ монанд бошад. ба таъкиди Собир, тибқи фалсафаи брюсли, нафаре ки ба усули ҷиткундо машғул аст бояд қабл аз ҳама муносибат ва тартибу интизоми хуб дошта бошад. Дар мактаби ӯ ҳам дар баробари усулу ҳаракоти ҷангӣ ба ҷавонон тартибу интизом ва муносибати дуруст бо атрофиён омӯхта мешавад. дар тарғиби усулу ҳаракоти брюсли ба Собир фарзандонаш, ки низ ин роҳро интихоб кардаанд, кӯмак мекунанд. 6 солагӣ машқ мекунам брюслиро. Баъд рӯи китоб хондам, филмҳоро дидам, баъд маъқул шуд. Мехоҳам ранги брюсли шавам, сахт шавам, баъд хидмат муҳофизат кунам. брюслии тоҷик борҳо аз хориҷи кишвар барои идомаи фаъолият дар мактабҳои пайрави кори брюсли даъватҳо гирифтааст, аммо ҳоло мегӯяд ӯ дар Тоҷикистон корҳои зиёди нотамом дорад ва мехоҳад инҷо пайравони усули брюслии ҷиткундо ё ҳунарҳои размиро омода ва ин равияро рушд диҳад.